комиссия мардияр нафар зани вақти таваллуд зани ҷавон вақти таваллуд шуда буд алайхат. ин масъала муддати зиёдае ки гирди масъала корбор рафтааст. вазорати тандурустӣ ҳам комиссияи муштараки нисбати масъала рафъи кора дида баромада буданд. мо дар вазорати тандурустӣ комиссияи марганҷомӣ дорем ки аз дар он шомил ҳастанд тамоми профессорое ки машғули кор ҳастанд бевосита ва ин масъала дида баромада буданд ва ба ин нигоҳ накарда вақте ки мо ҳамина гуфтанем ки мо ҷазо дода наметавонем дар ҳолате ки агар делаи ҷиноятӣ кушода шуда бошад ва мо ҳамавақт мунтазири ӯ мешавем ки аз тарафи суд чӣ қарор бароварда мешавад ва қарорам бароварда шуда ки нисбати масъала мутаассифона мо медонем ки ин масъалада камбудиё аз тарафи духтуро акушер-гинекологе ки бевосита беморда сару кор доштан ҳаст. нисбати давоми саволи шумо ки дар ҷумҳурӣ ҳамина гуфтанӣ ҳастам ки хоҳем нахоҳем дар тамоми давлати дунё нисбати хатогиҳое ки аз тарафи духтуро ҳаст ҳама вақт мешавад. ҳатто давлатҳои пешқадамтаринам шумо воситаҳое аз телевизиону дигар радио мешунавем чӣ қадар хатогиҳо мешавад. ба ҳамин хотирам фикр мекунам табибои тоҷикам хоҳем нахоҳем панҷ ангуш як баробар нест хато мекунам. ба ин нигоҳ накарда мо гуфтем ки нисбати масъала дар мо комиссияи бисёр як босалоҳият кор мекунад ки профессорои акушер-гинекологои беҳтарини ҷумҳурӣ дар ӯ шомил ҳастанд ва ҳамавақт нисбати ин масъалаҳо ҳар як ҳодисае ки на танҳо ҳодисаи марг бошад ҳодисаи дигаре ки аз назари табибо хато шудааст байни якдигар муҳокимаронӣ карда мешавад ва дар баъзе маҳалҳо ҷазоам дода мешавад. нисбати соли гузашта агар таваллуд соли гузашта таваллуд ҳамагӣ 215,000 чанд таваллуд. имсол 231,000 таваллуд шудааст. ба ҳамин нигоҳ накардааст мориши модаро соли гузашта буд 78 нафар, имсол 71 нафар. фикр мекунем инам зиёд аст. мо нисбати масъала ҳамавақт дар мадди аввал аст. яке аз фикр мекунем самтҳои авзалиятноки вазорати тамбурӣ аст ва корҳо дар ин самт бовар кунед беҳтар шуда ҳисоб